дуруд мегӯем ба шумо бинандаои азизи шабакаи Сафина. Ин барномаи навбатии Хуни Тоҷикистон аст ва мо имрӯз қарор дорем дар хонаи апаи Манзура. Салом алейкум. Салом алейкум. Саломат бошанд. Саломат бошанд. Хуб, апаи Манзура, бинандаои азизи шабакаи Сафина, хосатан дӯстдорони барномаи Хуни Тоҷикистон бесаброна интизоранд ки имрӯз апаи азизи мо чӣ омода мекунанд. Чӣ омода мекунем имрӯз? Имрӯз ман омода мекунам ки хомшурбо ки дар тамоми хомшурбо будааст. Хеле хуб. Яъне дар тамоми хонадони ҳар як тоҷику тоҷикзабон омода мекунанд, истеъмол мекунанд. Вале як чиз аст дӯстони азиз ки имрӯз апаи Манзура хомшурбо омода мекунанд ва ба таври хос, ба таври махсус. Чӣ гуна аст? Ҳатман ки дар охири барнома хоҳед дид. Яъне имрӯз хӯроки бисёр болаззат хомшурбо омода мекунанд. Барои ин хӯрок кадом маҳсулото лозим аст? Барои тайёр намудани хомшурбо ба мо лозим аст гӯшт, хоб, пиёз, помидор, сабзӣ, картошка, қаламфури булғорӣ, қаламфури булғорӣ, дӯстони азиз, ва кабудиҳо. Хеле хуб. Ва ман мебинам ки дар ин ҷо аллакай хуб оташ афрӯхта шудааст. Об аст дар дег, дӯстони азиз, ва барои чӣ сараввал онро шурӯъ кардем? Яъне аллакай об меҷӯшад. барои андохтани якум. Яъне ки бисёр муҳим аст ки аввал мо бояд оби гарм. бале вориди об гӯштро меандозем. Омода ҳастед? марҳамат. Хуб, дӯстони азиз, апаи Манзура камакак ба эҳсосот дода мешаванд, ҳеҷ боқӣ нест. Ин муқаррарӣ аст ва ман фикр мекунам ки хуб хӯрок бисёр болаззат меояд. Хӯрок бисёр болаззат меояд. Марҳамат, ман ба шумо хуб халал намерасонам. ҳузур. Хуб. хеле олӣ. ва бори дигар мегӯям дӯстони азиз, чӣ бояд кард, чӣ гуна шуд аз оғози барнома. Он нафароне ки навакак ба шабакаи Сафина пайвастанд, мегӯем ки хуб аллакай об гарм шуд ва дар даруни оби анамун хуб ҷӯш омада истода гӯштро аллакай меандозанд. Яъне хомшурборо бояд чунин омода кард. Ҳамин тавр аст? Хеле хуб. Ман фикр мекунам ки ҷои шумо инҷа бошад хубтар аст, а? ҳамин тавр аст? Аз чӣ шурӯъ мекунем акнун? аз реза намудани пиёз. Хеле олӣ. апаи Манзура, хуб, гуфтем ки ҳадафи барномаи Хуни Тоҷикистон ин ба ҷавондухтарон нишон додани хуб хӯрокҳои миллии тоҷикӣ аст. Яъне чӣ гуна бояд омода кунанд? Зеро бояд ҳар як ҷавондухтари тоҷик аз ӯдаи тайёр намудани хӯрокҳои миллии тоҷикӣ барояд. Ҳамин тавр аст? бале, на танҳо аз тайёр намудани ва омода намудани хӯрокҳои миллии тоҷикӣ ва ҳар як духтари тоҷик бояд пухтани шириниҳо, духтани либос, сӯзаниҳо ва яъне барояд аз удаи ҳамаи ин барояд. хеле хуб, дӯстони азиз, воқеан ҳам гуфтем ки барномаи мо хуб бешубҳа омода мешавад ва бахшида шудааст дар 3 солаи хуб рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва мебинем ки апаи Манзура пурра ба кор дода шудааст. акнун чӣ кор мекунем? акнун мана гӯшти мо ҷӯшида истодааст. яъне ки дӯстони азиз, вақте ки гӯштро меандозанд дар дег, дар об аниқтараш, анамун камакак як чӣ мегӯянд, қисмати болоиашро бояд гирифта як тарафа кард, яъне нолозим аст. ва танҳо дар ҳамин ҳолат метавонад ки хомшурбо бисёр лазиз ва намои хеле зебо дошта бошад. як хомшурбои равшани дилкаш меояд. хеле хуб. ва гуфтам ки апаи Манзура ҳадаф аз ташкили ин барномаро мо гуфтем ки ҷавондухтари тоҷик на танҳо пухтани хӯрокҳои миллӣ, балки омода кардани кулчақанд, шириниҳо ва инчунин духтан ва пеш аз ҳама ман фикр мекунам апаи Манзура ки бояд одоби бисёр баланд дошта бошад. албатта, бале. бояд одоби бисёр баланд дошта бошад. он нафароне ки навакак ба шабакаи Сафина пайвастанд, бори дигар мегӯем ки шумо барномаи Хуни Тоҷикистонро тамошо доред ва қарор дорем дар хонаи апаи Манзура омода карда истодаанд хомшурбо.
бисёр болаззат хоҳад буд. баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед дӯстони азиз. дӯстони азиз, хуб, он нафароне ки навакак ба шабакаи Сафина пайвастанд, бори дигар мегӯем ки шумо барномаи Хуни Тоҷикистонро тамошо доред. мо қарор дорем дар хонаи апаи азизамон Манзура ва омода мекунанд, аллакай омода карда истоданд хомшурборо. То ин дам чӣ кор карданд? Дар дек, хуб, дар оби ҷӯшомада истода гӯштро ворид карданд, гӯштро андохтанд. Баъдан акнун чӣ кор мекунем? акнун ба дек мендозем намак. Намакро ворид мекунанд мувофиқи табъу завқ ва хуб. пас аз он хуб. пиёз. марҳамат. Пиёзро хуб, марҳамат. Пиёзро ворид мекунанд ва воқеан ҳам дӯстони азиз гуфтем ки ман борҳо такрор карда будам ки хуб, омода кардани хӯрокҳои миллии тоҷикӣ бисёр нисбатан гӯем хато намекунем мушкилӣ доранд, вале лаззаташон бисёр оли ҳастанд, бисёр болаззат ҳастанд. аз ҳамин лиҳоз ҷавондухтарон камакак ман фикр мекунам ки вақтро зиёд мегирад омода кардани хӯроки миллӣ. аз ҳамин лиҳоз камакак танбалӣ мекунанд, аз ҳамин лиҳоз ки камтар омода мекунанд хӯрокҳои миллиро. чӣ фикр доред шумо? фикри ман ҳамчунин аст барои он ки барои омода намудани хӯрокҳои миллӣ хоб вақти зиёд лозим аст. бале, хеле хуб. ва нисбатан камакак сабзи пиёзро гуфтем камакак калонтар реза мекунем барои хомшурбо, зеро ҳангоми ҷӯшидан ҳамин маззааш мебарояд ва хоб анамун сабзавотҳо бояд ки калон зинда бошад. чӣ кор мекунем акнун? баъд аз он ба дек лаҳзаи фаро расидааст ки сабзиро вориди дек созем. дӯстони азиз, ман аз наворбардор хоҳиш мекунам агар имкон бошад аз наздик нишон диҳад, аллакай бинед ки як намои ғайриоддиро дорост, бисёр як намои зебо гирифтааст. бинандаҳои азиз, акнун то ин дам чӣ кор кардем? гуфтем ки апаи Манзура ворид карданд, хуб, вориди дек карданд. баъд аз андохтани гӯшт пиёзро, баъдан сабзиро. акнун ман фикр мекунам ки дар наздаш қалампури булғорӣ аст. ин маънои онро дорад ки қалампури булғориро низ майда мекунад ва вориди дек месозад. хеле хуб. ба ғайр аз хомшурбо кадом хӯрокҳоро шумо боз омода мекунед? ба ғайр аз хомшурбо мо омода мекунем оши палав, хоб, оши бурида, манту. хеле хуб. яъне чунин хӯрокҳоро шумо омода мекунед. аз кӣ ёд гирифтед омода кардани хӯрокҳои миллии тоҷикиро? омода намудани хӯрокҳои тоҷикиро аз модар калонам, аз модарам ёд гирифтам. хеле олӣ. ман фикр мекунам бинандаҳои азиз ки вазифаи ҷонии ҳар як модари тоҷик низ ҳамин аст ки ба фарзандони худ, ба духтарони худ нишон диҳанд, омӯзонанд омода кардани хӯрокҳои гуногуни миллии тоҷикиро. зеро хӯрокҳои тоҷикӣ бисёранд ва хуб, омода карданаш чуне ки дар боло зикр кардем камакак мушкилӣ доранд, вале лаззаташ бисёр олӣ аст. то ин дам ҳамакнун апаи Манзура майда мекунанд қалампури булғориро. ин маҳсулотро низ вориди дек месозанд. хеле олӣ, хеле олӣ. ва фақат маҳсулот мондааст дар ин ҷо картошка, помидор ва кабудиҳо. ҳамин тавр аст? бале. хеле хуб. ман фикр мекунам ки хомшурбое ки шумо омода мекунед ғайриоддӣ хоҳад буд имрӯз, чуно ки мо гуфтем ваъда додем ба бинандаҳои азиз, хосатан мухлисон ва шавқмандони барномаи Хуни Тоҷикистон. пурра ба эҳсосот дода шудааст ва мо суҳбат доштем. апаи Манзура гуфтанд ки ман дар ҳамин сухан рондан камакак хуб танқисӣ мекашам, бештар шумо гап занед ва ман корро кунам. ман гуфтам майлаш, шумо хуб корро мекунед, ман хуб суҳбат хоҳам кард. гуфтем ки хӯрокҳои зиёд мо дар барномаи гузашта хуб як хӯроки бисёр болаззат, аниқтараш самбусаи қатра, оши хуб туйӣ ва сихкабобҳои хуб бародарони ӯзбекистониро ба шумо нишон додем. лаҳзаи фаро расидааст дӯстони азиз ки қалампури булғориро низ вориди дек созем. хеле олӣ, намояш хеле зебо аст ва ман фикр мекунам ки ҳар як хӯрок бояд ки дар баробари болаззат буданаш бояд як намои бисёр зебо дошта бошад, яъне хуб иштиҳовар бошад. ҳамин тавр аст апаи Манзура? албатта. хеле хуб, хеле хуб. ва баъдан чӣ кор мекунем? помидорро помидорро реза мекунем. хеле хуб.
мавсими хуб сабзавотҳои тару тоза аст. дӯстони азиз, шумо метавонед бештар омода кунед, метавонед бештар анамун кабудиҳо, сабзавот, меваҷоти тоҷикистони азизро истеъмол намоед, зеро беҳтарин меваҳо, беҳтарин сабзавот, бовар кунед, ин бемуҳоббат аст, дар тоҷикистони азизи мо ҳастанд. истеъмол намоед ва бисёр барои саломатӣ фоидаи зиёд дорад. хуб витаминҳоро дар организм хуб чикор кунед, захира кунед, хеле хуб аст барои саломатӣ ва ҳамчунин хӯрокҳои бисёр болаззати миллии тоҷикиро омода кунед. бештар худатон кадом хӯрокро меписандед истеъмол карданашро? ман бештар истеъмол кардани ошро. ошро, бале. Апай манзура ош гуфтанду бисёр як нигоҳи бисёр анамун зебо карданд ки ош, яъне ҳар як тоҷик дӯст медорад, бале, оши палав дар назар доред. Албатта. Ногуфта намонад ки дар барномаҳои гузашта як ё ду барнома пеш мо оши токиро ки аз ноҳияи шаҳри нав як апай азизу меҳрубонамон омода карданд, бисёр болаззат буд. дӯстони азиз, бениҳоят лаззати олӣ дошт, омода карданд, хоб истеъмол кардем, чашидем, лаззати бисёр олӣ дошт, як маззаи, як таъми ба худ хос дошт, бисёр хуб омода карданд. ташаккури зиёд, як саломи хоси худро мерасонам ба хоб модари меҳрубонамон, апай азизамон ки ин хӯрокро омода карданд, яъне оши токиро аз ноҳияи шаҳри нав. Имрӯз хомшӯрборо аз шаҳри Турсунзода апай манзура омода мекунам ки чӣ гуна лаззат дорад. Баъд аз хоб ба итмом расидан, яъне дар охири барнома мо ба шумо хоҳем гуфт. помидорро вориди дег месозем, мекобем акнун. баъд аз як лаҳза бармегардем. дӯстони азиз, боро ҳамроҳ бошед. ин барномаи Хони Тоҷикистон аст аз шабакаи Сафина. бинандаҳои азиз, шабакаи Сафина, он нафароне ки тоза ба шабакаи Сафина пайвастанд, бори дигар мегӯем ки шумо барномаи Хони Тоҷикистонро тамошо доред ва мо қарор дорем дар хонаи апай Манзура дар шаҳри Турсунзода омода мекунанд хоб хомшӯрбои бисёр болаззат. бовар кунед, анамин ҳавлиро як бӯи бисёр лазиз фаро гирифтааст ки ман намедонам чӣ гуна инро ба шумо хоб тасвирсозам ё худ нишон дода тавонам. акнун аллакай картошкаро майда мекунем. майда мекунанд, яъне бисёр калон мекунем, хеле майдаи барои он ки вай бисёр меҷӯшад. бисёр меҷӯшад. хеле олӣ, хеле олӣ. ва баъд аз майда кардан зуд меандозем ё ин ки не пас аз 10 ё 15 дақиқа, яъне дертар картошкаро меандозанд. ва гуфтем ки хуб шояд баъзи шумо, аксарият шумо омода кунед хомшӯрбор дигаргунатар аст ва имрӯз бинед ки камакак дигаргуна омода мекунанд апай азизамон, апай Манзура. ва ман боварӣ дорам ки лаззат низ бисёр дигаргуна хоҳад буд ва ғайриоддӣ хоҳад буд. тақрибан гуфтем ки баъд аз 10-15 дақиқа картошкаи майдашударо ба дег ворид месозем, меандозем ва фикр мекунам ки аллакай 8-9 дақиқа шудааст, то он даме ки мо охирон маҳсулотро андохтем. марҳамат, меандозем. хуб дӯстон, маҳсулоти дигарро вориди дег месозанд апай Манзура ва фақат кабудӣ мондаасту халос. ва фикр мекунам ки кабудиро дертар меандозанд. хуб, хеле хуб, хеле олӣ. акнун дӯстони азиз, чӣ бояд кард? яъне мо намакашро андохтем, хуб картошка, қаламфури булғорӣ, сабзи, помидор, гӯшт ҳаст, аз аввал ворид карда будем. вале дар ин ҷо хокаҳои хушбӯйкунанда баъд аз чанд лаҳза пайдо хоҳад шуд. шумо бовар надоред? 1, 2, 3 пайдо шуд аллакай. гуфтем ки хоб кабудиҳои хушбӯйкунанда барои боз ҳам лазиз омадани хомшӯрбо. дӯстони азиз, чӣ кор мекунем акнун? гуфтем ки хокаҳои хушбӯйкунанда ва қариб ки аз хотир баромада буд, зеро акнун навакак дар хотир омад. марҳамат, шумо андозед. аз зира гуфтем ва боз як хокаи хушбӯйкунандаи дигар аст. як чизро нақл мекунам барои шумо дӯстони азиз. вақте ки мо
оши токиро омода кардем. Оши палав асосаш чи аст? Ин хоб биринҷ аст. барнома то нисфаш меравад ва то ҳол касе дар фикраш биринҷ намезанад ки аз аввал биринҷ набуд. мо нагуфтем ки мана ин хел биринҷ ва баъдан дар нисфи барнома дар хотирамон омад ва зудакак овардем ва ворид кардем ба дег. чуноне ки имрӯз дар нисфи барнома хокаҳои хушбӯйкунанда аллакай пайдо шуданд. ҳеҷ боке нест. асосаш ки пурра фаромӯш накунед шумо кадбонуҳои азиз, зеро аксаран дар оилаҳо мешаванд ки бисёр кӯшиш мекунанд бонуҳои мо барои мо омода кунанд хӯроки бисёр лазизро ва вақте ки мечашем мебинем ки ё умуман намак наандохтанд ё ки чизи дигар. ин мешавад ва асосаш ки сари вақт мо ин камбудиро ислоҳ кардем. дӯстони азиз, акнун пурра маҳсулотҳоро вориди дег кардем. кабудиро аллакай реза кардан. ин кабудӣ фақат дар болои баъд аз оне ки ба коса мегирем хомшурборо баъд аз болояш мечошанд апаи азизамон, апаи манзура. хоб пурра дар ин ҷо корамон ба итмом расид. то як миқдори муайян шурбои мо, хомшурбои мо меҷӯшад. баъд аз чанд лаҳза бармегардем ва акнун ба косаву мекашем ва мечашем дар сари дастурхони апаи манзура. моро ҳамроҳ бошед. ин барномаи Хони Тоҷикистон аст аз шабакаи Сафина. бинандаҳои азиз, билохира омода шуд хомшурбои мо ва акнун апаи азизам ба намин косаҳо мекашанд ва мечашем дар сари дастурхон ки чӣ гуна лаззат дорад. марҳамат апа. хоб лаҳзаҳои бисёр ҳам ҳассос дӯстони азиз ва мебинем ки чӣ гуна акнун ин хӯроки мо лаззат дорад. воқеан ҳам аз ҳамин бӯяш маълум аст ки бисёр лазиз хоҳад. хоб мекунем кифоя. марҳамат. воқеан ҳам дӯстони азиз, ман бе ягон чунӯчаро гуфта метавонам ки хӯрок бисёр болаззат аст. шӯрбое ки имрӯз омода карданд апаи манзур хеле олӣ. кабудиҳоро меандозем. марҳамат. кифоя хеле хуб. хел ана ин хел. акнун дӯстон, омода шуд ва баъд аз чанд сония мехӯрем дар сари дастурхон ва бо ҳамроҳии апаи азизам мечашем ки чӣ гуна мазза дорад. моро ҳамроҳ бошед. баъд аз чанд лаҳза бармегардем. дӯстони азиз, нишастем сари дастурхони апаи манзура ва мечашем ки чӣ гуна лаззат дорад ин хӯроки болаззат. гуфтем шӯрбо ё худ хомшӯрбо. марҳамат апаи азиз. акнун мо дӯстони азиз гуфтем ки лаҳзаҳои бисёр ҳам ҳассос ва марҳамат бо ишиё бошед. дӯстони азиз, инҷо бошад барномаи навбатии Хони Тоҷикистон ба охир мерасад. то дидори навбатӣ ҳамеша солим бимонед, хӯрокҳои лазизи тоҷикиро истеъмол намоед ва барои рушди ҳунарҳои мардумӣ, хосатан хӯрокҳои миллии тоҷикӣ саҳм гузор бошед. хайр дӯстон, то боздид. ташаккури зиёд.